ҷоми Осиё оид ба ҷудо барои варзишгарони тоҷик бобарор ҷамъбаст шуд. Дар кул ҷудокорони мо дар ин мусобиқа 5 медал, 1 нишони тилло ва 4 медали биринҷӣ ба даст оварданд. дар рӯзи охири мусобиқа миёни ҷавонон Иброҳимҷон Элмуродов миёни сангинвазнҳо роҳи худро бо шикаст додани мизбонону варзишгарони узбек то ба финал ҳамвор сохт ва дар рақобати тақдирсоз Иброҳим боз бо мизбон Нурсултон Каблан даст ба гиребон гардида ӯро сарафканда намуд ва ягона медали тиллоро барои Тоҷикистон аз ҷоми Осиё дар кишвари Қазоқистон соҳиб гашт. ҳамчунин дар ин рӯзи мусобиқа Муҳаммадҷон Абдуҷалилзода зери вазни то 81 кг дар рақобат барои нишони биринҷии мусобиқа бо Егор Ракови қазоқ нерӯсанҷӣ карда ғолибият ба даст овард. бояд гуфт ки ин нишони чаҳоруми биринҷии ҷудокорони тоҷик дар мусобиқаи мазкур маҳсуб мешавад. дар рӯзи аввали ҷоми Осиё оид ба ҷудо миёни наврасон мунтахаби ҷудои Тоҷикистон ба гирифтани се нишони биринҷӣ даст ёфта буд. Лоиқ Қутбиддинов зери вазни 55 кг, Ворис Назаров дар вазни 66 кг ва Аминҷон Абдуҷалилзода зери вазни 73 кг нишонҳои биринҷиро барои тими миллии Тоҷикистон соҳиб гардиданд. баъди анҷоми рӯзи аввал ҷоизадорон миёни наврасон тариқи хатсари Алмато Душанбе ба ватан баргаштанд. ғолибонро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе масъулини Федератсияи ҷудо, кумитаҳои дахлдори варзишӣ ва наздикону пайвандонашон бо гулдаста хеле гарм пешвоз гирифтанд. мусобиқа хеле ҳам дар сатҳи олӣ гузашт. ҷудокорон аз Узбекистон, аз Қазоқистон ва аз дигар давлатҳои Осиёву Европаву дигар давлатҳо буданд. хеле ҳам рақибони сарсахт буданд ва мо ҳам тавонистем ки дар байни онҳо яке аз ҷоизадорон шавем ва ин ҳама бо ташаббуси дастгирии Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ва ҳама он мураббиён ки бо мо буданд ва ба ҳама сипосгузорем ва ташаккур мегӯем. ҳамчунин гуфтаниям ки ин охирин нуқтаи мо нест. мо дар оянда боз ҳам мусобиқаҳои чемпионати Азия ва чемпионати ҷаҳон дорем ва хатогиҳое ки мо дар ин мусобиқот кардем дар зал бо ҳамроҳии мураббиён мо ислоҳ мекунем ва тайёрӣ мебинем ки дар дигар мусобиқаҳо сазовори ҷои аввал гардем ки парчами миллии мо дар сатҳи аввал бошад ва мо суруди миллиро баланд мехонем. дар оянда мехоҳем ки дар мусобиқаҳои оянда сазовори ҷойҳои аввал гардем ва сипосгузории худро бар байати Федератсияи ҷудо мерасонем ки моро қадрдонӣ карда сафарбар намуданд ва дар оянда мехоҳем ки сазовори медалҳои аввал шавем. من باری اول است که بیرون از جمهوری اشتراک می‌نمایم و خیلی خرسندم که در این مسابقه کوبک آسیا سازواری مدال برنجی گشتم و من 5 حریف خود را مغلوب کردم. حریف اولی من از جمهوری ازبکستان بود که من آن را با اصول پتخواد زدم و حریف دومم از جمهوری قزاقستان بود که آن را من هم با اصول سکروت زدم و سه حریف دیگر هم از جمهوری ازبکستان بود و آنها را هم مغلوب کردم و ششم حریف هم از دولت ترکمنستان بود که آن را با شیدا مغلوب کرده و سزاوار جای سوم شدم.